ана акнун бародаро бо навори моро давомаша тамошо кунед. мо табона мегардем наворбардорӣ мекунем, рӯзона мегардем наворбардорӣ мекунем, то ки шумо дар ғарибӣ зид нашавем, ватанам ба пуррагӣ бинед, тамошо кунед ҳар гӯшаву канори ватан. ман боварӣ дорам ки 99% шумо ба душанбе омадагӣ душанберо нав медонед пойтахта. ба ҳамин хотир бисёртар ҳозир наворҳои мо аз пойтахт сар мешавад. баъдан ҳар куҷое ки рафтем наворбардорӣ мекунем. баъдтар бо вақт шавад албатта кӯшиш мекунем ки ба дигар ҷойҳои гӯшаву канори ватанамон тоҷикистон рафта наворбардорӣ кунем, пешкаши шумо кунем. дӯстони азиз, аз шумо фақат як хоҳиш ки дар видео лайк монед ва видеоро ба рафиқони худ падилитса кунед, то ки дар ғарибӣ онҳо ҳам мисли шумо зид нашуда наворҳое ки мо пешкаши шумо мекунем ба ҳазур тамошо карда ватанро ёд карда бошанд. хеле хуб мешавад ки онҳо ин навори моро бинанд. дирӯз як модар ба мо занг зад, хеле хурсанд шуд ки назди цирки давлатӣ душанберо наворбардорӣ кардед. гуфта ҷойи гашти худро дидам, ҷойи истиқомати худро дидам. гуфта хеле хурсандӣ кард. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ҳамаи шумо хоҳиш доред ки чунин наворҳо бисёртар шавад ва ҳар гӯшаву канори ватанро фарқ надорад ки аз куҷош ҳастед, аз куҷош нестед, бинед, ободии ватанро бинед. дар бегоҳӣ дар шаб бинед чӣ хеле зебо аст душанбеи мо. фикр мекунам ки тамоми ноҳияҳои тобеи марказ ва районҳои дурдаст ҳамин хел зебо мешавад дар оянда. мо дар оянда кӯшиш мекунем ки ба ҳар як ноҳия ҳам рӯз ва ҳам шаб рафта наворбардорӣ кунем ва пешкаши шумо кунем. то боздид дӯстони азиз.